бародари азиз, просто по-братски хоҳиштон мекунем ки ҳамин навори мара лайк комментария монен, илтимостон мекунем бинависонен, комментария мнениётона бинависонен ки ҳамин палидора ма чӣ кор кунам. И хелиё як 10 видео ма давомагия якма сар мекунем, ҳамаям ёра меборам. Бародари азиз, илтимос мекунем навора лайк поделиться, просто паҳн кунем ки дигар бародаро ҳамин хел бадбахтои ҳаромуда навалтанд. Ма фаҳмидим брат, просто бача нав диди аташа операция да дароварда буд. Амира ҳамаша тихида диди братан. Просто ман гуфтам ки бра электрои кас қарз беги дигар рӯз дурӯзане я 10 рӯз 15 рӯз пас мегардонам метам ва то вақта ман кораш харом метам барои ҳамо Камера бин да, бин амра баҳудур бин бахда уже слишком бад рафти сам бечора худаш даст пес приём а уже бад бромада бо рафта. Ман фаҳмидам, ман гирифтам сразу рои кардам ҳамо 18-19 дар рои кардам. ҳам фарзанда мехрона ба пули ҳаром, ҳам падара, ҳам модара. Падару модари амира дар ҷое бибинен, гап ба шуморо рафтагӣ буда, шумо гуфтем ки мо кор надорем ба фарзандмон. Аз худо битарсем. Аз худо битарсем. Мега фарзанди хуб боғи падар, фарзанди бад доғи падар. Шумо чӣ хел падару модарем ки фарзандтона насиҳат намекунед. Дуюм видеои мада видеои жёстки бад мебурад, бад ӯ видеора мебинен. Барое ки хуни мардума нахӯранд. Хуни мардума просто так нахӯрен. Мардакшен дар ҳаёт. Видеои ӯ бача дар дасти ма ҳастай. Фурӯш накунед. салому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Бародари азиз, чӣ хеле ки аз аблошкаи видео диден маълума ин оқи падар. Ёра оқи падар бугӯй бародари азиз, ман узр мепурсам аз шумо ки яъне ки гапҳои дағал гап задам, ба хотире ки ёра нагӯй бародаро ё намефаҳманд. Ё шахсиятҳое ҳастанд ки падарошонро гӯш намекунанд, и падарошон ёрани гӯш намекунанд. Ё нами на падара гӯш мекунанд, на модара, на падарамай фарзанд безорай, модарамай фарзанд безорай. хоб мерем сари масъалаи кор. Сари масъала мерем ки штоби видео дарози баъд нашава бародари азиз. Нигаҳ кунед. Аввал якча тавсиятон метавон бародари азиз, кадоме ки граница ракиен, номерои ака мебурояд дар инҷа марҳамат зангш бизанен, ана граница бирен. Иншоалло ки айноми канали бобои лангаре гап занен, иншоалло 7000 мегира мебаратон. Ман сум намегирам бародаро, ба хотири шумо ҳамин кора мекунам ки штоби шуморо арзон мегира бара. Шумо баъзеят бо душмон ҳақорат мекунед, гапҳои пас мезанед. Аз худо битарсен. ман кӯшиш мекунам ки ба шуморо як хубӣ кунам, як кори чиз кунам, шумо набаро душмон ҳақорат мекунед. мегум як лайк монен, як чиз монен, талхатон мекафа намекунед. А бача бизан шамура бача таша худо шо. Барои чӣ ман барои шуморо мекунам, шумо барои мара намекав дастаен. Бача ман вақте ки меҳнат мекунам барои шуморо, шумо ҳамо як лайк бидастаен. Меҳнаташ намекунӣ, просто мезаниш мерава. хоб кадомида ки билетҳои арзон дар кора ин тараф да мебуроям, марҳамат занг бизанед акада. Билетҳои арзон, билетҳое ки боваринок мегирӣ бародар мера. Яъне билети арзон бародаро и курса яква $1 тов мехӯрам. хоб сари масъала. ман видеоша мемонам ёқи падар, бо мегум ёқи падара, ёқи падар набоша фан намекард. Дар халаденикаш нигаҳ кунед, дар халаденикаш ҳичи надошт бихӯра. мара занг зад, и аввал пули 230,000 як бародара фан кааги буд, посредники ҳаромхӯра. И посредники ҳаромхӯро шуд. ӯ бечора даст песприём рафт, чанд қаистод қатима 13 буд, дар ин ҳол дар Тоҷикистоне намедонам 13 нест, бародар бибуро 13 видеода ҳастам. ман видеота дуюм видеомда мепартомаш. Дуюм видеода мепартомаш. ман ира просто таки хел намемонам. бадбахт ӯра 230,000 фан кааги, суми нахча гирифтаги фан кааги буд. чанд сумиша дод, чанд қаи ки ман зангш забдам, сумора дода буд. баъд айбайн аймаи бадбахт сум гирифт. вале ман видеоша давомда мемонам. халаденикша ишон метам, мега ака ҳичи надорам бихӯрам. ман сумаш партофтам, бояд 18-ҳамда ҳам суми бачара мепартофт, ҳам суми мара мепартофт, ҳамутақа дига на ҷавоб дод, гуму гӯшид. барои чӣ? Барое ки оқи падари
لعنت کرده الله های مردک شد ده حیات ده چی خیلی مردکی ده حیات پروست ده حیات مردک شد من اونقا گپ میگم که ده حیات مردک شد چی خیلی مردکی تو پاد زنگ زدی و خیلی زنگ زدی که قریب گریاد گره و اکا ایزو کنجی سام اکای خیل اکا و خیل مجه سومت پارتوفتون که تو چی خیل مردکی ای گولاک شه در دستش پاتا امرا چی خیل ای مایداکیش حرام پولی حرام هم میخرونی میپشونیش ای اوینده ای چی میشه ده بوشه اوینده ای رنگی نمیخیده داگ پدری نمیخیلی رنگی خیلی دوری مردم فن میکنه و مردم مهاجر فن میکنه میگرده نمیخیلی میشه از خدا بترس الله خور زلیل کنه دیم ویدیو دا خیلی نیپروستا تا گپت میزنم ولی گپوید گفتم هیچیه دیم ویدیو دا вообще жесткий بدت گپ میزنم вообще گپوی любой گپ پیشم بیو یا گپ میزنم اینا ما گفتم خودی رسونت کردم عاقب پدر اینا ما خودی رسونت کردم دیم ویدیو دا вообще دیگه خلقتی گپ میزنم نگاه کنیم برادر عزیز کدومی که جوی امیرا میدونه مرا بگین جوشا مرا بگین نمره ما هسته همت میدونینش امیرا جوشا کمی میدونه برادر مرا بگین ما با خدا قسم خدمت بلگداریتون میکنم والله قسم ما خدم اد بلگداریتون میکنم پروستا من خیلی کریسورا باید که ببورم که شما ببینین که فن نخرین یا حراموشن خدا نگهبانتون برادر عزیز نورا پهن کنین